салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёротон интересоваться кардед ки интернет-магазини шахсӣ чӣ хела чӣ кор кардан дар кор. Духтарако, интернет-магазини мода фақат бор савдо мекунем мо ва шумо метавонед ки мода клиент биёре ва туҳфа бигиред. дӯстони азиз, чӣ хел яъне ки шумо мебиёед, мо як бор мехарем, бора рекомендовать мекунед дигарода. мо техникаи бутавая барои кухня дорем ва одамо amo мехаранд. Мисол шумо фоида мебинед, лесницаҳои ами ширката мегзарен, лесницаҳоша дар иҷа мемонанд, туфаҳоша бинед. Мумкин биге ай ширкат оли ки хона гирифт, машин гирифт. Хона машин да нарасидан, духтараконе ки ҳаҷ да расидан, машина насиб октябр да мерасанд. Шуморо метавонед ба як харид соҳиби анами хеле чизо шавед. Набори гӯшвор, чалла, телевизор, телефон, сафари ҳаҷ ва машин хона. Духтарако чӣ хеле ки медонем, ман ростша мегӯм, мо зинаи ҳаҷ да расидагӣ, мо где-то 5 моҳ сахт кор кардем. Духтарак мо зинаи ҳаҷ да расидагӣ бокае ки ҳаҷ роӣ кунем, хешовандоша модарша мо шумо да видео мекунем, мепартоем. Шумо ай хози метавонед қати мо кор кунед, анами роҳи осон қати мисол соҳиби анам хеле туфо шавен ва шумо мисол ҳами сафари ҳаҷа бурд мекунен, ба яке аз наздиконатон туҳфа мекунен. Барои ҳамин дӯстони азиз, барои қати мо кор кардан рақамҳои рӯи экранда бинависен, оизи кор пурра мефаҳмонемтон. Чӣ хеле ки гуфтум, ҳамагӣ як бор харид мекунӣ, документатсия намекунӣ, ду одам мебиёрӣ, тамом ва соҳиби анам хеле туфо мешӣ. Албатта ки осон нест, зина ба зина мегзаред, любой кор осон нест. Касе шуморо файрод мекунад, он мегӯяд як минута шумо миллионер ё соҳиби хона, мошин, дигар чӣ мешавед. И дурӯғай. Ҳама ида вақт дар кора. Агар тоқат дошта бошен, вақт дошта бошен, марҳамат, қати мо ҳамроҳ шавед ва соҳиби ҳамин туфо шавед. Детскиёшҳо не мумкин таги найда боша ё нест дига. Космос небесный. Хонаи 82, яъне хеле звёзды света мекиши, чӣ метия? Светится. Той азиз, ана и чиста бояй. И ҳози хушрӯгиш натофтестай даиҷа. Чиста бояй раисо. Заказ кардани гӯшиҳои гӯвен ба унобологиша. На чай ма администратор гуфтестам ки ҳавояма бизанам ба на чай биё, бош дар накунӣ ки авқот бишава бихӯри ба бихези бирӣ. На чай манош як кусок торт, як чой тамом. Бихӯ бибиро бира ба ош дар накун ки бо хосият авқот мекунам амада миёрам. Ина ишам дар видео хушрӯгиш натофтестай. Реали хушрӯй ҳаст ки ана мишам. Бо и цвети дига шаёли. Ай дурбат бидай. Ина рӯшантарш. Ҳами хеле чизои чи хонаҳои калон да хушрӯ метавонад, но? Я одамо ойнаҳоро маъқули дил шуд. Ина 1250 сомон ойнаҳан. О декоран, декоратив. Короче, ойнаҳои чӣ хеле дар кора кадом медай на. Беҳад хушрӯ. 1050 сомон. Хитонай та хушрӯ мебинед. Ё медони? Ёро мечаспонӣ ба эффектшо намефаҳмӣ, фаҳмидӣ? 3D бариная? 3D. И чанд пулай? Види? 3D. Ёро дар Турсия, Дубай фикр мекарда. Ина и чӣ? Гостиная да чум ихушрӯа. Наметавонам дӯстон. Чанд қа бисёр мебиням, қа выбор чӣ мешава? Қин мешава. Азин 4 та боша чи выбор мекунӣ, мегирӣ мерай. Чида арзон бudi. Иш дига магазин ҳай. Брендовые обои российские ба фикрам.
نه خیلی میگنده کخنی که مدوزی уже این خون نیست. نه میدونم یه خیلی هم میزنم از کخنیشون کو سری هم میبینم اینه ایش خیلی پاپلین ایش تیگری Kride. چیپا Nagam این گل داره کو Basen dasta gidiyor. اینا فاروق ما رو کده گیردش سیاه بیمیگه درش سفید اینجا دنه که باید غلافی بر پلیتکه هسته اینه ایروشه رحمان علی میگه که رنگی کختی باشه اینه خیلی باشه میگه بود نه خیلیش بیده همون نمودش هست برای کخنی کلیدور بیاد خشوم بیاده ای نمیدونم а ну розу برای چیه؟ براشون بایی تری او چنده؟ Taksiz kufku roz bigire. خواسنم خیلی برای کخنی برای کافل برای همه چی برای کخنی برای کافل گفتم نه جو o ne vana yıkmıldı ya. Rengi vana. Vana mı ama xale poğun şası yok kadar yandı da. Vana xale. O ikalın tara mu maydası. Ay vana mı ama xale. İş barı kuchniye. Taksist mega çöynük piyolana girmektum ne barı kuchni devolmuş neyse barı poluş moda der. Korektum mega. Barı poluş da birine. Mega çöynük piyolana çöynük piyolana moda da neyse. Ne خیلی مادام خوش نه این دیستش کلون که نه راستیل نقل تنش کنم وای سارا این الله وای پلیتکا برای خودی ویبر کردیم ستا ایش شبینه ایش برای کجی بشن که کلون کلونا عجیب